ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Лайкро зер кунед, мо боша наворро оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо аз кам будани риш ва рехтани мӯи сар танқисӣ кашен, пас мо ба шумо ширкати шифофарморо тавсия медиҳем. дар ин ширкат ҳамчунин дороҳо барои хароб ва фарбеҳшавӣ, барои хунукзадагӣ, равғани сиёҳдона ки ба ҳамаи дардҳо даво мебахшанд ва дигар дороҳои гиёҳӣ. ва аз ҳама муҳим он аст ки дороҳои ин ширкат гиёҳӣ ва оригиналанд. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг занен ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занен. ҳамин гуна шумо ҳам моро дастгирӣ мекунед ва ҳам дороҳои даркории худро дастрас мекунед. чӣ хеле ки ҳамамон медонем ташкилоти UFC баъди ҳар як турнири калон рӯзҳои сешанбе рейтинги худро нав мекунанд ва шаби гузашта онҳо рейтинги худро тағйир доданд. ва акнун биёед мебинем ки баъди турнири UFC 273 дар вазни нимёна чӣ тағйирот шудааст. чӣ хеле ки мебинем ҳоло ҳам чемпион Камару Усман, якум рақами рейтинг ҳоло ҳам Колби Ковингтон ва аллакай дар ҷои дуюм Леон Эдвардс, а дар ҷои сеюм боша Ҳамзат Чимаев ва дар ҷои чорум Гилберт Бёрнс. яъне дӯстон, Гилберт Бёрнс баъди мағлубият дар муҳориба зидди Ҳамзат Чимаев аз ҷои дуюм ба ҷои чорум фаромад, а Леон Эдвардс боша аз ҷои сеюм ба ҷои дуюм баромад, а Ҳамзат Чимаев боша аз ҷои 11 ба ҷои сеюм баромад. ва акнун Ҳамзат аниқ яке аз довталабони асосӣ барои камарбанд шуд ва Чимаев баъди сеюм рақами рейтинг шуданаш дар Твиттер чунин нома монд: дар навбат кист? Камару Усман, Колби Ковингтон, Леон Эдвардс, хэштег Абу-Даби, навиштааст Чимаев. ва дӯстон, Чимаев ҳамин гуна ба ин се ҷанговар визв дод ва аз суханҳои ӯ фаҳмида мешавад ки Ҳамзат бо яке аз ин се нафар моҳи октябр дар Абу-Даби ҷангидан мехоҳад. ва акнун дӯстон, интизор мешавем ва мебинем ки UFC ба Чимаев кадом рақибро медиҳанд. ҷанговари бебоғ ва ҷавони UFC Муҳаммад Мокаев ба яке аз ҷанговарони топи вазни худ Кай Кара Франс визв дод: ман мехостам ки рӯзи 23 июл бо Кай Кара Франс муҳориба гузаронам. ман медонам ки ӯ дар рейтинг дар ҷои хеле баланд қарор дорад, аммо чаро ки мо муҳориба нагузаронем вақте ки ӯ муҳорибаи унвонии худро интизор аст. ман ба шартнома назар нокарда барои муҳориба зидди ӯ имзо мемонам, навиштааст Мокаев. хотиррасон мекунем ки Муҳаммад Мокаев дар ташкилоти UFC ҳозира шуда танҳо як муҳориба дар турнири UFC Fight Night дар Лондон гузаронида бо тариқи нафасгир кардани рақиб ғалаба ба даст овардааст. чемпиони UFC дар вазни ним сабук Александр Волкановский баъди ғалабаи худ дар муҳориба зидди корейский зомби эълон карда истодааст ки бо ғолиби муҳорибаи Чарлз Оливера ва Ҷастин Геҷе вохӯрдан мехоҳад. вақти амалкунӣ ва соҳиби камарбанди вазни сабук шудан расидааст. Оливера ва Геҷи баъди як моҳ муҳориба мегузаронанд, аммо бо ғолиби муҳорибаи онҳо моҳи август вохӯрда метонистем. ба назари ман ин идеяи хуб аст. ин ҳадафи ман аст, дар ду вазн чемпион шудан. баъди 3 маротиба ҳимояи камарбанди худ, ман фикр мекунам бояд ки чунин имконият дошта бошам. ба рақибони ман назар кунед ва бинед ки ман киҳоро шикаст додагиам ва ин корро чӣ гуна кардагиам. фикр мекунам ки баъди ин корҳо ман метавонам ки чунин муҳориба талаб кунам. пеш ман муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук талаб намекардам, чунки ман ба монанди дигар ҷанговарон нестам ки як маротиба камарбанди худро ҳимоя мекунанд ва баъд дарҳол ягон чиз талаб мекунанд. ман 3 маротиба камарбанди худро ҳимоя кардам ва акнун гуфта метавонам ки ман сазовори муҳорибаи унвонӣ дар вазни сабук шудаам. одамон низ оиди ин чиз гап зада истодаанд. барои ҳамин онҳо низ чунин муҳорибаро ҷиддӣ қабул мекунанд, гуфтааст Волкановский. ва дӯстон, баъди ин суханҳои Александр Волкановский, сеюм рақами рейтинги вазни сабук Ислам Махачев ба ӯ дарҳол ҷавоб дод: аз пони худро нигоҳ дор ковбой, ту дивизион дорӣ ки дар он бисёр наҳангҳои ҷавон ҳузур доранд. онҳо кофиянд то ин ки ту фаъол монӣ. камарбанди вазни сабук аз ман аст, навиштааст Махачев дар ҷавоб. дӯстон, ба фикри шумо Волкановский дар вазни сабук шанс дорад масалан зидди чунин ҷанговаро ба монанди Дастин Порье, Ҷастин Геҷе, Ислам Махачев ё Чарлз Оливера? ҳатман фикротонро нависен, дар канал обуна шавен. то боздид хонободу сарбаланд бошед.